عليك بالتأني وأعط دون مني وسر نحو الثريا بسير مطمئن. لا لن تنال فوزا وعزا بالتمني، فلا تكن كسولا ولا تقل لو أني. عليك بالتأني وأعط دون مني وسر نحو الثريا بسير مطمئن. ассалому алайкум дӯстони азиз, рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. хуш омаден ҳама каса ба канали ма. дӯстони азиз, имрӯз махита тайёр кардестам. оби лимона камтар ҳамихел дар оншда ҷафидам, баъд реза кардам, андохтам пудина, 2 қошиқ малинаи замороженӣ доштам, бо ҳамроҳи шакар буд. спрайт, ҳатман бо спрайт тайёр кунед, беҳад болаззат меша. пешакӣ спрайта холодильникда мондагӣ хунук буд. ҳамихел нӯшокӣ бениҳоят нағз. дӯстони азиз, тарзи тайёр намудани пирожни корзинкаро барои шумо пешкаш мекунам. ба мо лозима 250 грамм маргарин, 6 қошиқ сметана, 1 қошиқча разрыхли тел, 3 қошиқ шакар, 4 дона зардии тухме ки доштем ва 2 қошиқ равғани алейнами, равғани растанӣ. чӣ хеле боша? орд 3 пиёла. аввал ордро мегузаронем бо элакча ҳатман, баъд ҳамроҳ мекунем маргаринро. маргарин фоизиш баланд бошад, духтаро писочнигиш нағз мебиёя. фоизиш 72% маргарини ма истифода бурдистам, маргарини шедраи летай. ҳамхели 72% дар ҳамо вайш навистагӣ боша, аммо болои пакет шуда навистагие. ҳамхели истифода барем, бениҳоят хуб мебиёя тестаи писочнӣ. тухмро, зардишро бо ҳамроҳи шакар мекобем, дар даруни хамирмон ҳамроҳ мекунем. сметанаро ҳамроҳ карда хамирро мешӯрем. каме ба равған 2 қошиқи калонами равған ҳамроҳ мекунем. тамом. дӯстони азиз, хамири мо набояд сахти бад шаваю, на сусти бад. хамир миёна дар навор ҳастай. тамошо кунед то охири навора, ҳамроҳи ма бошен. вақти хамирро шӯридем, мемонем 10 дақиқа рӯ мегирад. дар ҳами қолабакҳои корзинка мепазем дар ҳарорати 200 градус. намихел хамир мебиёд. дӯстони азиз, аз даст ҷудо меша хамири мо, равғания. дар ино равған намекунем дар қолабо. ҳамихел бо шакли шарикчаборӣ карда мемонем, тақсим мекунем духтаро. баъд ами ба танаи ҳами қолабак рост мекунем, баъд сурохӣ мемонем бо вилка дар поёнаш ки дам карда безеб набиёя. дӯстони азиз, навор барои шумо писанд омада бошад, лайкро фаромӯш накунед. обуначиёне ки нав ба канали мо пайваст шуден, обуна шуда баъд каналда ҳамроҳ шавем, ки вақте комментарияда навистем ки мо обуна шудагиемо, мода зангулачаи хеле зеркадагӣ нестем, уведомлениш намебиёя, ҳамин видеои ман намебироя. ай чӣ хотир ки шумо обуна мешавед, уҷада 3 вариант шумода мемонад ки шумода зангула биёя, ҳамин уведомление ё наёя, ҳамаша интихоб мекунед худтон. кадомеда ки наомадагия, интихобуш нодуруст мондагия. интихоба ҳамун зангулачара зер кунед, сиёҳак мешавад. баъд шумода ҳар як видеои ма ки партофтум шумода мебиёя. ана духтарако, барои шумо коре ки дар хона нишаста ҳар муаммаҳоши худтона дорем, барои шумо тавсия медиҳам. ман бо дили пур духтаро барои шумо тавсия медиҳам ки анами ширкати атоми бениҳоят ширкати нағзе, хариду фурӯш надора, расходи зиёдӣ надора. чизе ки дар ҳамин ширкат аста бениҳоят дорувош, ҳамин косметикаҳош номер 1 дар ҷаҳонай. беҳад фоидаш хубай. аллакай филиало кушода шудистай духтаро, пешравӣ кор дар авҷай. агар ки шуморам дар ҳамин номеро муроҷиат кунед, регистратсия шавен, шумоам аввалинҳо шуда маошҳои баланда сазовор мешавен. касе кӯшиш кардагия маоши баланд гирифтестай. ҳаминҷоз ман маошҳоро мемонам, мастер продажа занҳои тоҷики худ монай. номерода муроҷиат кунед, боз ҳамин наставники нағз боша, наставники беҳтарин боша. шумодам хел нағз мефаҳмонам. ман касера ки реклама кардам, беҳтарин наставник
кора реклама мекунам ки ман ҳар одамам намекунам духтар реклама. Одамое ки наставникои нағзан ҳамора мекунам ки барои шумо поддержка шава, шуморо ёрдам када ҳамроҳи худаш анамихел мастер продажа куна ба маошҳои аз 100 000 рубл боло бирасона. ҳар моҳ маоши худтона мегирен, бонус дора, тӯҳфа дора. бениҳоят ширкати нағзаи духтаро муроҷиат кунен номерода. Начинка ки дар даруни ҳами корзинка мемонен духтаро фарқ надора. Ма варионка модум. Шумо метавонен ҷем монен, павидло монен, чизе ки дошта бошен мешава. меваи ҳами хел вай кардаги худтон тайёр кардаги ҷемои домашнира метавонен бимонен. Кремшам вариантш бениҳоят бисёра духтаро. Чӣ варианте ки шумо да ҳастаи хонатонда метонен постоянно тайёр мекунед, бо ҳаму кунен, фарқият надора. бисёриҳо креми ҳами корзинкара бо белкови заварной крем мекунанд, бо сафедии тухм мекунанд. ман хостам ки ба ҳами креме ки дар хона дорам бо ҳами тайёр кунам. фарқият надора. ба творожный сире маслини ҳам мешава, маскаи нағз бо ҳамроҳи маскаи сливични ки мехӯрем ҳами хали бошад, бо ҳамроҳи варионка ба миксер мезанен, беҳад креми болаззат мешавад. духтаро вариантҳо бисёрай. ҳозира ки ма креми тайёр кардагим бо ҳамроҳи шеф дукат. шеф дукат, қаймоқ ва сгушёни молоко. ма гуфта будам ки бениҳоят креми бисёр тайёр кардам. ина се чиз ба як креми тайёр кардагим пухтам. пурсидиянд духтаро дар комментария ки шеф дуката нишон тиен. ҳозир ман нишон метиҳам. баъд шеф дуката мо задем бисёр нашуд. шеф дукат абиё метиҳад духтаро. шумо хуча тоқа бизанен, баъд дарунашда қаймоқ, сгушёни молоко ҳамроҳ кунен. ҳам крем бамаза меша, ҳам крем бисёр меша. ин креми ҳам чӣ хел гӯм духтаро, ҳам арзона, ҳам ҳама дастрас кардан метавона. ин креми ки стойке сахт мешава. масалан ма творожный сир ҳозир тавсия диҳам, бисёриҳо наметавонанд гирифта ё намеёбанд креми нағза. барои ҳамин ин вариант хуб аст. духтаро инаҳа шеф дукат пурсиден, нав шайбо нав гирифтагиам. ин ҳами крем шеф дуката бо ҳамроҳи ҳамо ина мира мисол камтар аи 1 литра ҳамаша истифода намебарем. 300 грамм 400 граммша мегирем, ба миксер мезанем, сахт меша. баъд дарунашда қаймоқи файзи расул ями якта калонша андохтам. 350 грамм буд. бо 100 грамм сгушёни молоко, ним пиёла сгушёни молоко дохтам. худаш камтар ширинае. беҳад креми бамаза шуд, ба баракат шуд. яби се чиз да ма истифода будистам. ма бисёртар карда будам да. у дафъа хали ним литри ҳамира кардам. 1 литра ним литри ҳам халира кардам. якта қаймоқ дохтам. баъд сгушёни молоко андохтам. беҳад креми бисёр болаззат, креми стойки. ҳам инами иш сеюм рӯзай да, якм дуюм рӯз пухтам. ина иш сеюм рӯзай мондагиша кардам. бениҳоят болаззат. маразелник да мемонам. духтаро вақти ира кушодум истифода бурдум, да маразелник мемонам. ша бо кай ки дар кор шуд меброрум, бо гарм меша, об меша, бо истифодаш мебарам. хали гарми ки гармш намекунам, ҳами ки об шуд хункакай сразу истифода мебарем. хел да холодильник мемонам нав гирифтагима. баъд крема вақте ки мезанен зиёдӣ кард, ма да маразелник намондам, да ҳами поёни холодильник мондам, ҳичи нашудак. хел хункак истифодаш бурдум. мақсад талх, триш, ягон хел чӣ нашуд, ҳамо хел истодак. духтаро инаи чизои гирифтагима распаковка кунам. ашан рафтем продукта хариб. баъд рӯ парои ҳамо чек давай гузарондиста касада. я магазин нав кушодиам, рӯ парои ҳамо продуктовия 10 сомона, ҳамаи чизаш 10 сомона, рангини корвон. лекин чизои 5 сомарам доштай, 25 сомарам доштай, хали чизои қиматаш кама, бисёрш 10 сомон. тарелка ва пиёла ва ёш 10 сомон. баъд ина мевагирака гирифтам. духтароира бинен чӣ қимата маҳқул шуд. сафедшам буд, бо тёмнитаршам буд. ира 25 сомон гирифтам. бои поёнаш кушода мешудай. хали иҷаш ҳами почаш кушода шава ки маҳкам шава дай. ин барои ҳаррӯзахӯра гирифтам. ин пластмассаи духтаро хуш намегир, шишаи фикр мекунӣ. баъд ин хали гирифтам. да ин корвон медидам. баъд ҳами ай пешам буромад, хали необычниёша ҳеҷ ҷода надида будам да, ё навай борои навшон будай. маҳқулам шуд 5 сомон бо арзон. гуфтам кадоми дадишам бе буфоратон бори нав кушодаги ама чизош арзон. я мехе просто ин реклама нест духтаро. чизе ки худам да форид гирифтам. ина чиза кош необычнияк. неам 5 сомон хо бисёрай расвет кош. ма ҳами чизои новинкаша гирифтам, необычниша гирифтам.
ай гирифтам оли ятаи гирифтам духтаро барои ки ман ҷон надорам ҳами қапасудам бисёри бадай ай ҳами ҳисоб кам гирифтистам ина нархош қатӣ мондагия 5 сомонак и сабзшам ҳастай маъқулам шуд ҳами ҳоли гуфтам бояд тай дига бигирам ҳами цвет хушроак ака ки ҷо ки надорум барои ҳамун духтаро агани ай ҳами ҳами чиқиртаракш ишам ха чиқираки хушро звирабо ягон чи мегири хушро айшам гуфтам бисёртар бигирам баъд фикри ҷоша мекунам баъд гуфтам яктаи басай инам қа чиз бо гирифтам омадам тарзи тайёр намудани лагман барои шумо пешкаш мекунам орд мегирем тақрибан 2 пиёла ордай 1 стакан об кӯшиш кунем ки оба кам ҳамроҳ кунем ки ами звола сис нашавад бояд звола сахт так биёяд баъд 2 қошиқ равған зволаро мешӯрем 1 стакан об рафт намакам дорад дар руни об да хамирмон хеш шӯрак бояд биёяд баъд тайёр мекунем зирбакша ба мо лозимаи помидор чеснок капуст сабзӣ гӯшт болгарии сурх болгарии сабз картошка пиёз томат намак чанд намуд приправаҳо мурч зира ғураи гашнич ва приправаи универсальни ма ҳамроҳ кардам 1 помидор ҳаст мо байнишда бинен чеснокам майда реза мекунем хамир мо рӯ гирифтан мегирад зирбакша сар мекунем духтаро аввал гӯштро бо ҳамроҳи равған таф медиҳем камта сурхак мешавад баъд дига маҳсулоташо ҳамроҳ мекунем гӯшт вобастаи худтон бисёр агар гӯшт истеъмол кунед бисёртар ҳамроҳ кунем хонаи мода ягон кас гӯшт намехӯра ҳами кӯдако дар назари ман кӯдако фақат худам бо ҳамроҳи шавҳарам мехӯрем ҳами зайнабҷонам камтар мехӯрад дига 2 кӯдаки дигам умуман гӯшти ҳами хӯрокҳоро намехӯранд барои ҳамин ман бисёри бад намедозам ки ҳамаш ки бихӯранд бисёр меандозам не ки намехӯранд иҷада ҳамроҳ кардем пиёза камтар таф додем баъд капуста камтар таф додем капуст фарқ надорад хоҳен пекински кунен дар рецепт асосан пекински ман обични капуст кардам ба ҳамиам нағз ки омад барои шумо тавсия медиҳам картошка дар бисёр лагманҳо картошка намеандозанд ман ҳамроҳ мекунам фақат ки ба мазза мекунад ҳам картошка қати зирбак дигарай томат намак ҳамаша ҳамроҳ мекунем болгариро охирон духтаро ҳамроҳ мекунам ҳама чия ҳамроҳ ки кардам болгарии сурх ва сабзро охирон ҳамроҳ карда 2 бор таф медиҳему об ҳамроҳ мекунем ки бояд бисёр таф надиҳем ами болгариша рецепти ами лагман ами хелай духтаро зирбакаш свежи ҳатман бояд свежи боша болгариш обро ки ҳамроҳ кардем духтаро мемонем меҷӯша 5 дақиқа баланд меҷӯшад баъд пас мекунем пас карда майда ҷӯшида хушрӯ тайёр мешавад лагмана духтаро барои проверкаи ҳамин аппарат ба ҳамин хотир кардам ҳамин аппарата бояд санҷам духтаро жда дорен шумо медонам ман вақт нашуда буд ин ака ҳамин рӯз барои шумо вай кардам вақт ёфта тайёр кардам хамираш инами обични бетухм кардагиам асосан лагмана хамираш бетухмай ами асосани хамираш ман ба ҳамин бетухм кардам об ҷӯшидестай аппарата нигоҳ кунен чӣ хел мебурора и 1 намуд бо камта калонтаракш буд бо аи майдатаршам ҳастаем хел лагман буроракаш 5 та насадка дора ҳамин аппарат гуфтем ки бисанҷем ку чӣ хел мебиёя ҳамин об ҷӯшидагида 1 золара 4 бор кардам 4 бор ами хел шуд бисёр намебурдай ами ин ами қад дидестен анами қаразмер хамираш мебурдай инам хел пеш мебиёра зволара мебурора боз кнопкаша мечиқем қафо мерава боқимондаи хамира меандозем тез мекунем ки як об қати хамир бояд бисёр наҷӯша хамир ҷӯшид медонем ки хамир шуда мерава ин макарон нестае ки мисол 10 дақиқаам буҷӯша ҳечи нашава макарон ҳай аппарат нағз духтаро аппарат бениҳоят хуб кораби осон мекуна лагман кардан наместен лекин як минус дора минус хамираш мада умуман маъқул нашуд маззаи хамираш вақте мепаза ма лагмана дар оби хунук дидам тар мекунанд баъд истифода мебаранд ҳам оби хунукда тар кардам ҳам бе оби хунукам кардам видош хушрӯвай
види ҳами лагмани бировардагӣ 100% аю ҳами қая ки ҳами хамира секрети асосӣ ки ҳами ба ҳами аппарат мебуроран хитоиёра дидам ранги ҳамон неста хамири ваё ранги пластилина блестящая хамири мо вай ранги ба инами макарон бория видаш мебурора макарон бория ай хидмон хеле нестаёзи мемонам видеоша бинед ай ма кадаги ҳами ранги хамир бори буровард ҳоли ба тухмам насиб мекунам лекин ба фикрам и чи секрети дигар дора тестай асосашда бинед яхел хамириш сафедай умуман тухм надора яхелиш зардай ё ранга ё ягон чизи дига ҳамроҳ мекунанд ки блестяще хушрӯ мебиёянд ба мисли бинед макарон мебиёяд иншоалло оли секретша ёд мегирем бо вайшам нишонтон метиҳам раҳмати калон дӯстони азиз то наворҳои оянда.